салом алейкум бинандаои азиз, хуш омадед ба канали хушноси шумо. Нойман Сангин. фарз кардем шумо 1 январ ҳудуди Россия ворид шидем, яъне Россия омадем ва шумо бояд дар байни 15 шабона рӯз регистратсия кунед ва худатона дар мигратсиони учёт монед. баъд аз ин дар муҳлати на дертар аз 30 шабона рӯз бояд ҳуҷҷатҳоятона барои гирифтани патент ба мигратсиони центр супоред. баъд аз оне ки бастаи ҳуҷҷатҳоро дар мигратсиони центр месупоред, шумо ҳамон марҳилаҳои гуногунро мегузаред. аз қабили дактилоскопия, яъне супоридани изи дастҳо, тестирования барои донистани асосҳои давлат, ҳуқуқ, забон ва таърихи Русия, супоридани хун ва надоштани касалиҳои инфексионӣ, яъне ҳама ҳамин марҳилаҳоро мегузаред ва дар муддати 14-15 рӯз патенти шумо бояд омода шавад ва шумо омада патентатонро бояд қабул кунед. вале мутаассифона ҳастанд ҳолатҳое ки баъд аз оне ки ҳамаи ҳуҷҷатҳо супорида мешавад ва тамоми марҳилаҳо гузашта мешавад, шаҳрванд барои гирифтани патент мебиёяд, аз мигратсиони центр барои додани патент рад қабул мекунад, яъне ба ӯ отказ мекунад. ин бо кадом асосҳо ва бо кадом сабабҳо шуданаш мумкин ва барои чӣ ба шумо патентро надоданд? сабаби аз ҳама аввалин ин дар запрет ва ё выдворения қарор доштани ҳамун шаҳрванд мебошад, ки вай шаҳрванд худаш медонад ки масалан выдворения шудагӣ асту, бо ҳамин сабаби асоснок ба ӯ патента надоданд. лекин ҳаст ҳолатҳое ки шаҳрванд на запрет дорад, на выдворения дорад, лекин ба ӯ патенти навро пешниҳод намекунад ва сабабҳояш дар чӣ аст? Сабабҳояш гуногун мебошанд. ин якум, пешниҳод накардани маълумотҳои пурра, пешниҳод кардани маълумотҳои бардуруғ ба мигратсиони центр, пешниҳод накардани ҳамон регистратсия, яъне шумо пешниҳод кардагӣ ҳастед, лекин он мумкин ки фалшивӣ аст, яъне дар ҳамон суроға, ҳамон адреси ки шумо регистратсия кардагӣ ҳастанд, мумкин ки завод, фабрика ё ягон склад ҳаст, ё ки ҳамон регистратсия дар база даних намебурояд. баъдан дар соли охир 2 ва ё зиёда ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ шумо содир кардагӣ ҳастед, ё дар соли гузашта шумо ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протокол тартиб кардагӣ ҳастанд, лекин шумо ҷаримаашро пардохт кардагӣ нестед. баъдан вайрон кардани тартиби буду бош, яъне соли гузашта бояд шумо аз 1 сол зиёд намеистодед, лекин шумо камакак зиёдтарак истодед. 1 соли 1 рӯз, 2 рӯз, 3 рӯзам метавонад сабаб шавад. хуб, пешниҳод кардани маълумотҳои бардуруғ, яъне чекҳои қалбакӣ. ин хеле ҳолатҳоям зиёд ҳаста. чекҳое ки патента нишон метиҳанд, ҳамаш масалан баъзеҳош фалшивӣ мебурояд. ё ки соли гузашта патентона аннулировать кардан, бекор кардани патентон шуда гузаштагӣ буд. хуб, ё ки шумо масалан доғи судӣ доред, ё ки шумо касалиҳои инфексионӣ доред, ё ки вобастагии нашамандӣ доред, наркозависимӣ ҳастед. ин ҳолатҳо метавонанд сабаб шуда ва ба шумо мигратсиони центр патентро наметиҳад ва хоҳиш мекунад ки баъд аз 1 сол биёед. агар дар мигратсиони центр ин ҳаминчунин гӯянд ки 1 сол пас биё, пас шумо на запрет дорену на выдворения дорем ва шумо бояд чӣ кор кунед? дорем, ман гуфта будам ки масалан фарз кардем шумо 1 январ омадену то 30 январа масалан ҳуҷҷатотона барои патент супоридагӣ будем. шумо дар умум 90 рӯз дорем ки ҳуқуқ дорем ки дар Россия бимонею, баъд аз 90 рӯз бояд шумо Россия тарк кунед. агар патентатона отказ кунану патент натиҳад, шумо бояд аз 90 рӯз зиёд наистед. агар аз 90 рӯз зиёдтар ки истодем, бепатент ки будем, ин боз ҳамон вайрон кардани тартиби будубош дар Федератсияи Россия мешавад ва мумкин аст ки шумо запрет гузоранд. барои ин чӣ кор кардам дар кора? вақте ки ҳамин отказа мегиред на мигратсиони центр, ҳаракат кунед ки аз 90 рӯз зиёд дар Россия набошену буромада равен аз ҳудуди Федератсияи Россия буромада рафтан дар кор аст. Тоҷикистон меред масалан, ё ки дигар давлатҳо рафта 1 сол пас омада метавонед бе ягон маъмуният 1 сол пас омада ҳуҷҷатотонро пешниҳод карда ва патенти нав гирифтан метавонед. ин ягона роҳе ки бе қонунвайронкунӣ, бе гирифтани запрет ё ягон выдворения ҳамин кортон ҳал мешавад. яъне шумо бояд аз 90 рӯз зиёд, вақте ки патентона ки надодан, аз 90 рӯз зиёд наистода аз Россия буромада равед.
бинандаҳои азиз, ин буд маълумоти мухтасар доир ба мавзӯи имрӯза. Умедвор ҳастам ки маслиҳатҳои ман каме ҳам боша ба шумо ёрӣ расон шуданд. саломат бошед. Худованд нигаҳбони шумо.